дар асоси дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон солҳои 2023-2037 баҳри татбиқи стратегияи рушди иқтисоди сабз барои таъмини истифодаи самараноки сармояи табиӣ, ҷалби сармоягузорӣ, роҳандозии технологияи муосиру инноватсионӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар самти иқтисоди сабз, инчунин вусъат бахшидани иқтидори алтернативӣ, истеҳсоли энергияи сабз аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия, ҷалби таваҷҷӯҳ ва масъалаи гузариши энергетикаи глобалӣ, таваҷҷӯҳи технологияи иттилоотӣ дар Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ аз 28 феврал то 20 март аз ҷониби Сафорати Ҷумҳурии Федератсияи Олмон дар шаҳри Душанбе намоиши сайёр таҳти унвони энергетика дар давраи гузариш таъмини нерӯ барои фардо баргузор мегардад. дар Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ баргузории аввалин намоиши энергетика дар давраи гузариш таъмини нерӯ барои фардо бо мақсади ҷалби таваҷҷӯҳи гузариши энергетикии глобалӣ тавассути технологияҳои иттилоотӣ, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи ғайрианъанавии энергия ҳамчун манбаи энергияи алтернативӣ, инчунин бо мақсади таъмини самаранокии энергетикӣ дар бахшҳои сохтмон, саноат, нақлиёт ва инчунин дигар соҳаҳои ниҳоят муҳим ки имрӯз тавре ба ҳамагон маълум аст, дар баробари тағйирёбии бо суръати иқлим, ҷорӣ шудани технологияҳои навини иттилоотӣ, зарурати самаранокии энергетикӣ дар соҳаҳои мухталиф ба миён омадааст. ёдовар мешавем ки дар намоиш намояндагони як қатор сафоратҳо, вазоратҳо, Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи рушд, Иттиҳоди Аврупо ва дигар ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ки дар он самт кору фаъолият мекунанд, вобаста ба самтҳои дахлдор иштирок намуданд. Пеш аз оғози чорабинӣ, масъулин лоиҳаҳои худро дар самти энергетика ба иштирокчиён муаррифӣ намуданд. Зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки намоиши мазкур дар минтақаи Осиёи марказӣ бори аввал аст ки баргузор мегардад. Таъкид карда шуд ки яке аз роҳҳои ҳалли бо муваффақияти мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим рушди иқтисоди сабз бошад ки дар навбати худ зарурати рушди энергияи сабзро ба миён меорад. дар рафти баргузории намоиши мазкур дар мавзӯи гузариши энергетикӣ имрӯз ба нақша гирифта шудааст ва тамоми ҳайати устодону донишҷӯён ва мутахассисон, коршиносони байналмилалӣ дар намоиши мазкур иштирок намуда, мо ҳайати донишгоҳ боварӣ гуфта метавонем ки зимни баргузории чунин намоиш Донишгоҳи техникии Тоҷикистон барои боз ҳам рушду равнақ намудани самти, яъне равияи муҳандисӣ, омода намудани мутахассисон, кадрҳои болоёқат, махсусан дар самти таъмини энергетикӣ бо мақсади истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи ғайрианъанавии энергия, мутахассисони ҷавобгӯ ба бозори меҳнат ва инчунин муаррифии Тоҷикистон, яъне ки таҳким бахшидани рушду ҳамкориҳо дар соҳаҳои мухталиф бо вазорати идораҳои дахлдори дохилӣ ва хориҷии кишвар имрӯз як макони муносиб аст. дар намоиш нақши Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар пешбурди мавзӯи гузариши энергетикӣ, ихтироъкорӣ, технологияҳои навини саноативу сохтмонӣ ва муҳандисиву конструкторӣ, таъмини истиқлоли энергетикии кишвар, таъсиси долонҳои бузурги транзитӣ ва саноаткунонии босуръати кишвар бо нерӯи пуриқтидори кадрӣ ва илмию техникии ҷавобгӯ ба талаботи муосир ҳамчун донишгоҳи базавӣ муҳим арзёбӣ гардид. Дар ин муассисаи олӣ вобаста ба рушди соҳаи нақлиёт ва коммуникатсия, энергетика, технологияи иттилоотӣ, шабакаҳои алоқа, сохтмон ва меъморӣ, радиотехникӣ, металлургия, технологияи кимиёвӣ мутахассисон омода карда мешаванд.